салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Инстафейсро аз сомонаи оила TJ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. мухостем имрӯз дар нашри навбатии барномаи худ дар бораи ҳамдардии форсизабонони дунё ва даргузашти фалаксарои машҳур Давлатманд Холов ба шумо маълумот диҳем. шаби 8 феврал ҳунарманди халқии Тоҷикистон Давлатманд Холов баъд аз бемории тӯлонӣ дар синни 74 солагӣ вафот кард. нисбат ба даргузашти овозхон бисёре аз чеҳраҳои саршиноси Тоҷикистону Эрону Афғонистон ва дунё ба хонаводааш ҳамдардӣ карданд. аз ҷумла президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми бисёр арзишманди Давлатманд Холовро дар рушди санъати овозхонӣ махсусан сурудҳои халқӣ ва жанри фалак таъкид карда ба аҳли оила ва наздикони пайвандони ӯ ҳамдардии амиқ баён карданд. шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ низ дар як паём ба хонаводаи марҳум изҳори ҳамдардӣ карда ба наздикону пайвандони марҳум сабри ҷамил хост. то кунун садҳо нафар аз ҷумла баъзе аз овозхонҳои маъруфи дунё дар гузашти Давлатманд Холовро ба наздиконаш таслият гуфта, набудани ӯро барои фарҳангу ҳунари кишвар талафоти бузург номиданд. ҳамин тавр дар гузашти сароянда на танҳо Тоҷикистон, балки ҷаҳони форсизабонро ҳам андӯҳгин кард. муҳаммад Маҳдӣ Исмоилӣ, вазири фарҳанг ва иршоди исломи Эрон, Али Асғари Шеърдӯст, сафири пешинии Эрон дар Тоҷикистон, Муҳаммад Ҷаъфари Ёҳақӣ, роҳбари Хиратсарои Фирдавсӣ, Баҳроми Амираҳмадиён, муҳаққиқи санъати Осиёи Миёна, Латифи Пидером, шоир ва сиёсатмадори Афғонистон ва даҳҳо чеҳраи саршиноси форсизабонон низ дар гузашти ӯро барои ҷомеаи форсизабонон талафоти гарон арзёбӣ намуданд. Шаҳроми Нозирӣ, овозхони номдори эронӣ, дар пайи даргузашти овозхон навиштаеро дар саҳифаи иҷтимоии худ нашр карда гуфт: устод Давлатманд Холов нобиғаи мусиқии Шарқ буда, ҳунари боло ва садои осмонии ӯ эътибори ҷаҳонӣ буд барои сарояндагони Шарқ ва шеъри форсӣ. довталабони азиз, донишгоҳи Славянии Русия ва Тоҷикистон ҳамаи шуморо барои омода шудан чун ҳуқуқшинос, иқтисодчӣ, муносибатҳои байналмилалӣ, забоншинос, рӯзноманигор, омӯзгор ва дигар касбҳои ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат даъват мекунад. донишгоҳ дорои мақоми донишгоҳи давлатии Русия ва Тоҷикистон буда дар он устодони соҳиб таҷриба дарс мегӯянд. таҳсил тибқи стандартҳои давлатии Федератсияи Русия сурат мегирад. донишгоҳ дорои мақоми донишгоҳи давлатии Русия ва Тоҷикистон буда дар он устодони соҳиб таҷриба дарс мегӯянд. таҳсил тибқи стандартҳои давлатии Федератсияи Русия сурат мегирад. дар донишгоҳ таълим дар 37 санти бакалавр ва 38 санти дараҷаи магистр аз рӯи 18 барномаи таълимӣ бароҳ монда шудааст. илова бар ин машғулиятҳо пурра бо забони русӣ мегузаранд. ғайр аз донишгоҳи бонуфуз будан, инфраструктури муосир ва шароити замонавии таълим бо китобхонаи бузурги илмию электронӣ ба шумо имкон медиҳад, ки дар оянда дар бозори меҳнати Тоҷикистону Русия ва ҷаҳон соҳиби кори хуб шавед. ногуфта намонад, ки санаи 1 марти соли 2024 дар донишгоҳ рӯзи дарҳои кушод баргузор мегардад. раисати донишгоҳи Славянии Русия ва Тоҷикистон ҳамаи шуморо даъват мекунад. суроға шаҳри Душанбе, кӯчаи Мирзо Турсунзода 30, телефон барои тамос 2 21 35 50. донишгоҳи Славянии Русия ва Тоҷикистон ояндаи дурахшон ва фардои пурумеди ҳар яки шумост. телевизиони форсии BBC, радио телевизионҳои Иран International, Афғонистон International, телевизионҳои Тулу ва Садои Амрико ва дигар расонаҳои форсӣ хабари даргузашти Давлатманд Холовро расонаӣ карда барномаи махсусро ба ӯ бахшиданд. бисёре аз рӯзномаҳои Эрон, аз ҷумла Қудс ва рӯзномаи пуртиражи Хуросон низ дар саҳифаи аввали худ бо гузоштани акси ин овозхони камназир матлаби зиёдеро дар зиндагии ин ҳунари фалаксарои беназир нашр намуданд. ҳамзамон дар Эрон дирӯз ба овозхон ҷоизаи лавҳи тақдир тақдим карданд. ин ҷоизаро дар Теҳрон зимни баргузории маросими шаби мусиқии суннатии Тоҷикистон ба намояндагони фарҳанги тоҷик супориданд. қарор буд, ки ин ҷоиза ба Лоиқ Холов, писари Давлатманд Холов тақдим карда шавад, аммо ӯ бинобар азодорӣ натавонист ба Теҳрон равад. ин маросим бо чанд дақиқа сукут барои гиромидошти хотираи Давлатманд Холов шурӯъ шуд. бинандагони азиз, ин буд нашри навбатии барномаи Инстафейс, ки пешкаши шумо сохтем. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.